духтаро барои бегаҳи гӯшта қати пиёз картошка сирх мекунам. Ина духтаро авқати мо мехе тайёр шид. Гӯшта қати пиёзу картошка мехе бирён кардам. Ҳози Аҳмадҷон ма мешина мехӯрад. Немехе. И салаташ. Вилка бутам? Даст қат мехӯрӣ? Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Аҳмадҷон, намеги бисмиллаҳи раҳмони раҳим? Молодец. Вкусно? Молодец. Дадашка зелень грифтай рӯи кардай. Нав грифтам. Чеснок. Чебок. Вот зелень. Укроп. Чи помидор рӯи кардай. Будринг. Будринговый колон. Будринг грифтай рӯи кардай. Ишда чӣ бошад? Аллакай беру турик шид. Доштем бо ишда чӣ бошад? Аҳмадҷон чукар хубиси? Какая вкусняшка! Можно это попробовать? Да, конечно. Ладно. Я буду... Вот это надо. Как вкусняшка. Авқот абухи бачаҷон соат чанд шид? 10 шид. Авқот чуна мехӯрам. Ба хом меравам. Nej. Қашик майда нагирифтӣ? Nej. Ҳамаш йогурту соку. Ина духтаро гӯшти марға. Гӯшти марғи ҳалол. Мехена авқоти мо тайёр шид. Бачаҷони мо бо авқот нахӯрдиста. Ина йогурт хӯрдиста. Ина салаташ. Намехе мон. Диден? Ма авқот мекунам, бачаҷони мо намехӯрад. Ина кулчаи тоҷикӣ. Дадаш кулчаи тоҷикӣ заказ мекунам, меёрам. Аҳмадҷони ма йогурт хӯрдиста, намехӯрад. Аҳмадҷон, авқоту намехӯрӣ? Бахозам меро кортабу, бахота. Майда. Духтаро. Каси моро дастгирӣ кардиса, раҳмат. Мо Аҳмадҷон қати хирсанда Аҳмадҷон. Раҳмат бачаҷон. Чӯ даркаиста? Чӯ? Диден духтаро бачима чӣ гуфт? Мега ки танаи ма дар кадиста. Мегум барои чӣ? Мега ту мара бисёри бад авқот дадеси барои.
ди бачаи маҷӯи бута намехӯра. Вақте ки овқота намехӯра, ин овқот қати картошка, гӯшт, пиёз қати мисол ҳамаша бирён кардам ба мазза омадагия. Мисол помидор, бодринг ина ҳамаш ҳаст. Ина сметана. Мега ки ту мара овқот бисёр додест, мега бароям мегам ҷабадар ка. Сметана, это сметана. Да хамира уфтистам, ина сметана уфтистам. Ина шои кардан хӯрдам. Мисол ина иш истода Аҳмадҷон. Мега ки чи ту мара бисёр мега учаҷон чи додисти? Овқот додисти бароям қа мега танаима дар кадиста. Ина бачаҷони ширини мара дида нигоҳ кунед. Телевизор тамошо чи телефон додааст, три катта тамошо дора. Ина мехи духтаро, ина мультики телевизора ма тамошо мекунам. Мега ки телевизор чи мультики телевизор барои ма боша. Тамошо намекунам, ма фақат тамошо мекунам. Хе мешинам тамошо карда. На, соатам нах шудеста. 10-11 ёра хом мекунам. На. Бисаҷони мара бина. Бовар мекунӣ духтаро, ина ма бачаи ма ами Эмалҷона либос мепӯшонам мекаша. Мепӯшонам мекаша. Ами Аҳмадҷонам айдакиш дам хебуд. Либоса мепӯшондем мекашид, оз ина калонтар шуда, як либоса мепӯша. Бурукша мепӯша, мисол намекаша. Ина мехе. Я знаю, что надо делать. Мы украсим ее чем-нибудь. Бо чӣ гап занам? Эмалҷон? Эмалҷон. Ти рӯз салом нагуфти ку бачаҷон. Салом бугӯ. Салом бугӯ, бо хай бугӯ. Я спрятала ее туда, чтобы не потерять, и забыла. Нигоҳ кунӣ. Ой, Человек-паук чико када. Пластилин часпонда. Бачаҷонои ма. Ҳатӣ ёзиқ намешӣ.